мондани хит дилу муже хаста шидай номи мастер суракуда ҳар ҷо ҳар даста шидай ягала гапе бадай таги комент то ютуб да дихтаруро пас наза гапет намегзара туб да ма дигар дихтаруда кор надорум хоҳар дорум дигарора намегум нафрат да я дихтар дорум ки умру вақти мара сиё кардак бахти мара ма қалингу тахт бурдум сузондагу тахти мара чӣ хеяки гап занен пас назануму золима ма барошон мададум фурухтаку зиндагима то вақте вуҷуд дорум пас мезануму шайтона касе мешиноса шабу расонени гапома раҳмат мегум худоро ки урай парум бурдак агар суман намедид нафси бадиш намемурдак уа намефамида хишбахти ба суму молест ягон туфаи қимат беҳтар аз ишқи ҳалол нест маро аввал бигуфте нолаҳо кун дар охир бо бигуфтан ту тарки мо кун ма бо ғам омадам бо ғам меравам барои душманам мотам мешавам ма бо ғам омадам бо ғам меравам барои душманам мотам мешавам ҳар рӯз асабию ма қатъи ҳама ҷанг мекунум суветчора мекушум дарора маҳкам мекунум ҷои ором мекунум ки сар макам тарак монум гапу чап бисёр карден тоқат карда наметонум ба саи душмани ма якта буден ситта шиден хатоги мара гуфтен да ойна хитон надиден хатоги ма шумоин ҷои нозук нафаҳмиден барои ма чо карден хитон да ӯ ҷағалтиден ма дарду ғаму дилма шукр зиндаги мушкилма да ҳама нақл кардум да хитум сохтум қотилма мадане суму молдон ҷумлаву рафтору кортон дар кор нестай ба хито ғам натен ма вой ба ҳолтон ма дарду ғами дилма хостум як тареб бикунам ма орзу накардам як каса фиреб бикунам вози як алла мардум тарафи ма санг бизанен сура бас када грепода якдигар занг бизанен маро аввал бигуфте нолаҳо кун дар охир бо бигуфтан ту тарки мо кун ма бо ғам омадам бо ғам меравам барои душманам мотам мешавам ма бо ғам омадам бо ғам меравам барои душманам мотам мешавам ма бо ғам омадам бо ғам меравам барои душманам мотам мешавам ма бо ғам омадам бо ғам меравам